Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчику ҳама каса хубен тинҷен. Дар ҳамин навори имрӯза боз якчандта мошинро аз ҳар як нуқтаи Туркистон қабул кардагем барои шумо бо нархҳои арзон. Агар шумо хона доред, мошин, замини, квартира, техникаҳо метавонем бемалол сураташо ба ҳамроҳи маълумоташ дар ин ватсап имои равон кунем. Иншоалло мо дар ютуб, тикток, инстаграм рекламаш мегирем, тезда фурӯхта шумода метем бачаҳо. Фақат шумо лайкҳоро монен, адуши дастгирӣ кунен, имконият боша поделиса кунем бачаҳо баъзои мошина фурӯхша беҳтарин коро мешавад. дар комментариё нависен кадом мошинро мо барои шумо зиёдтар монем, мо аз рӯи комментария ҳаррӯза мошин пешниҳод мекунем барои шумо. фақат лайкҳоро монен, чанд қадр метавонед комментария кунен ва ҳамаи шумо тамошои бафароғат мегзарем ба эълони мошини рӯза. ана мегзарем ба эълони якуми ирӯза. Opel Astra F. дар комментариё бачаҳо бениҳоят зиёд хоҳиш мекунанд ки фақат Opel ман як видеоро пурра карда дар душанбе бо нархи 36 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстон азиз, мошин тозаи ҳама тарафа қонун қоидаи 36 гуфтаса мо муомила дора бародари азиз. 4 балони 80-90% классика радои худшай документош пака ҳастай. мошин мега дар ҳолати хубай, коробкаш автоматикай. соҳиби ҳами Opel акай Мирзояй занг занед, аз номи Далер гап занед, иншоалло муомила дора ба ягон сум дига. солаш 97, 36 000 дар душанбе. маълумоти муфассал занг за бародарҷон, ай соҳиш биги. кондисионер, газ, бензин ҳама тарафа қонуқоида. дуюм мошинмон Opel Vectra A дар Хуҷандай бо нархи 30 000 сомонӣ. мо комментарро мехонем. дар ҳамин навори пешина бачаҳо бисёртар хоҳиш карданд ки фақат Opel-ҳоро ба навор гирен. мо баҳри ҳам бардорое ки хоҳиш карданд пешниҳод кардем 3-4 Opel дар Хуҷанд бо нархи 30 000 сомонӣ, 3.0 бензин, газ, солаш 95 бардоро. коробка механика. хоб то охири моҳ мега, яъне ки охири моҳи ноябра хадавоишай балонош 80% ягон камбудӣ надора. яъне ки вариантҳои ивазшавиам дора, бо ягон зефира боша, мақсад бо ягон сум дига болои метем мега зефирара иваз мекунем. кузовиш седанай, объем мотори 1.6 литр, пробегаш хеле ак астай, 666 000 пробег дора. соҳиби мошина акай Тоҳир, рақамош 927 94 13 33. занг за бо муомила ки нашод нархнаво. лайкамон шерина тамошо кидалши. сеюм мошинмон Opel Vectra B дар Ёвон бо нархи 33 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. танҳо бензини холияй, газ задагӣ нестай дӯстон азиз. кузов седан, моториш 1.6 литр, мошин кам гаштагиай, 11 000 пробег дорад. коробка механика. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад, бензини холӣ, газ задагӣ нест. умуман газа дидагӣ ҳам нестай. савдо дар назди мошин мешавад. дӯстон азиз, 33 000 мегирем мерем болои капот ҳамаи партой нашоти нархнаво чахчақ мекунӣ, мошина мегири миёй. рақамош ҳамин занг занед 908 88 05 39. занг занед нашоти нархнаво мошин чахчақ нехтон. солаш 96, моториш 1.6 литр. баъзе маълумотро наметавонем гуфта, хитон занг занед, чахчақ кунен, мошина гирен. мошин чорум дӯстон азиз, Opel Zafira дар Душанбе 62 000 сомон гуфтасай, боз муомила дора. коробка передача автоматикай. ҳолати мошин хубай, светиш тенҷи бадай, нархнавошам 62 000 сомонӣ, моториш 2 литр. хай коробка механика, кондисионериш кор мекунад, мошин як даст гаштагиай. айвагон ягон камбудӣ надора. хулосан бардормон айвагон гирифтагиай мошина камбудӣ памбудӣ надора. 4 балониш 100% задагӣ, пустагӣ, варид кардагӣ надора. хуб дӯстон азиз, касоне ки дар комментария Zafira хоҳиш мекунед, ҳамин номеро дар занг занед 966 66 87 занг занед, бигӯн ки аз канали Далер офисиал занг занесем, иншоалло бо ягон сум скидка дора. солаш 2003 дар кузови универсални бача азиз. газ бензин қатъ мегардад. хотири меҳнатҳо як дона лайк монен далши тамошо кунед. эълони панҷум бачаҳо азиз, Daewoo Nexia дар комментария бачаҳо зиёдтар хоҳиш мекунанд ки Nexia монем бо нархи 15 000 сомонӣ дар Душанбе фурӯхта мешавад, бо нархи 15 000 сомонӣ. гази холияй, бензин надорад дӯстон азиз. солаш 94 сол, акай Ҳусейн соҳиби Nexia. занг мезанем, муомила мекунем, нашоти нархнавош бо иншоалло ягон сум арзон кунад, агар шумода хуб накунад, агар ҳолати мошин хубай, хулоса бой наметем бачаҳо. 1.6 литр коробкаш, моториш 1.6 литр, коробкаш механикай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. илтимос дар ҳамин номерое ки мемонем ҳамда занг занед мега беҳуда нороҳат накунед. соҳиби мошин акай Ҳусейн.
اعلان دیگری یعنی که اعلان ششم دایو لاستی. هر یک ویدیونوار بچه‌ها خواهش میکنن که لاستی را فراموش نکنین. ما هم روی خاطر هم برادرو ماندن لاستی در دوشنبه با نرخ 22000 سومانی. سوژورش بنزین گاز سالش 2004 ساله ماشینای نو برادر عزیز. دایو لاستی در دوشنبه فروخته میشد با نرخ 22000 سومانی. کوزو سیدان موتورش 1.8 لیتر. ماشین کم گشته 12000 پرابگ داره. коробка механика. Срочно нафтага фурохта меша, бо арзон ҳам мешава. Бардорам гуфтан срочно сунда курай. Хулоса занг зад боз нашоти нарх наво чахчах кунем. Аз номи канали мо. Бардор ҷон, як дона лайк камона рӯи хоти меҳнату беҳтарин мешава тамошо кунdalши. Мошини ҳафтум бачаҳо азиз. Ваз 2114 дар комментарияи Instagram ам бачаҳо хоҳиш мекунанд, дар TikTok ам, дар ами YouTube ам бениҳоят зиёд ами талаботи 2114 мо ҳам рӯи хотир бачаҳо мондем бо нархи 14000 сомонӣ. баъзе мошино ҳастад дар TikTok, Instagram бачаҳо дороем бо номи Далер офисиал дар поист нависен мебурора. беҳтарин мошино дар ҷо мондагием тамошо кунем бачаҳо азиз. соҳиби ВАЗ 2114 акаи Фирӯзай. хоб сӯзишвориш бензин газай дар кузови хэтчбек моториш 1.5 литр камрасхода бачаҳо азиз. сураш сум дар кор мега задаги пустаги вард карда надора. Лабои ҷо мерава гаранташ қатъи дарош электропакет. занг занем бо нашуд нархро шахшах кунем. мошини ҳаштум бачаҳо азиз. ВАЗ Приора. дар ҳар як навор бачаҳо хоҳиш мекунанд Приора монем. ира рекламашам аст 4 рӯз пеш бачаҳо мондагӣ будам ки ами ба наздики ам Приора монда мешава. дар натиҷа мондемаш бо нархи 40000 сомонӣ дар Хуҷанд. ВАЗ Приора. маълумот занг занем боз муомила ки нашуд нарх навош. номерош мемонад 927 31 88 66. ҳолати мошин хубай. дард пард надора. 40000 сомонӣ дорои кондисионер, тонировка ва дигар шароитҳои беҳтарин. мега ки занг бизанен боз нашоти нарх навош, маълумоти муфассал оиди дигар ҷош метам соҳиби мошин гуфтага. солаш 2010 сол дар кузов сидан, коробкаш механика, моториш 1.6 литр. бардораи ҷон, касоне ки интересоват мекунед занг мезанен, ихеле удамгарӣ намешавам мега. касоне ки мехарен конкретне занг занен, намехардагиҳо нороҳат накунед. ҳолати мошин хубай, конкретне 100%. эълони навбатиро тамошо кунед. BMW харо тамошо кунед. касоне ки BMW хар нестен, видеоро бигзаронед азиз. дар исфара бо нархи 110000 сомонӣ соҳиби BMW ака Юсуфҷон. сӯзишвориш бензин газ дар кузови седанай солиш 2004 растамошкаш кадагиай ҳама тарафа хон хӯйда. объем моториш 2.5 литр, коробкаш автоматика. ранг шадидан бачаҳо азиз, чӣ хел хушрӯи фасонай, дарунаш кушодай. мотор 2.5 литр. ҳолати мошин хубай ҷафтага дар ҳолати хуби техник қарор рафтага мошина. хоб светш ҳам хеле сиёҳай, кузов седан. солиш 2004 сол. рақамаш мемонем хитом бо занг занем муомила кунем. модам маълумоти муфассал додан, оиди маълумоти мухтасар додан, оиди маълумоти муфассал метавонед хитом занг занем чахчах кунем бачаҳо азиз. эълони навбатӣ Toyota Verso дар душанбе бо нархи 85000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ба дизел мегардад. сӯзишвориш дизелай 85000 сомонӣ. 85 ро мегири мерай. савдо дар назди мошинай бо ягон сум арзон кунад агар узша мегири мебачӯча. дар кузови седан моториш 2 литр, коробкаш автоматика нест, механика дӯстон азиз. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, ягон проблема надорад. документош нав кадагай, тонировка нав кадагай, кондисионераш ях мекунӣ, хиникида маззат мегириза мега. старт стопай мошин хулоса. бекам будӣ, ҳолаташ тенҷи бадай мегири, ҳай када мегарди. Toyota харо марамат занг занен боз муомила кунед дар рақами 94 08 07 07. солиш 2008 сол. моториш ДВД, коробкаш механика. айноми канали Далер Сагавда иншоалло бо ягон сум скидка ҳам дора. мерседеси дигари дӯстон азиз. Mercedes Benz C-Class дар бухтари Қурғонтепа бо нархи 54000 сомонӣ. бензин газ сӯзишворӣ, солиш 99 солай, светш сияй, 1.8 литр. объем моториш, коробкаш механика. Мерседес дар ҳолати беҳтарин, солиш 99, тоза задагӣ, пусидагӣ, баридагӣ, варид кардагӣ надора. моториш соатвори, газиш евро 4 бачаҳо азиз. 4 баллон нав аккумулятори пачка срочно фурӯхта мешавад. фақат харидори конкретни одамое ки мехари ҳамун занг зана мега. боз иншоалло мо ҳам мардакем бо чахчах мекунем. широи нар боқӣ дар амони худо бошанд.
падилиса фаромӯш накунед, лайкро монед. боқи дар мои худо. салом тамошобинони азиз, ба маълумоти шумо мерасонам ки ҳамин бародари мо архитектор ё лоиҳакаш мебошад. лоиҳаи ҳамаи намуди биноҳоро месозад. шумо замини ҳавлигӣ доред, аммо намедонед чӣ гуна хона созед ва ё мағозаву иншоотҳои дигар, пас ба ин бародар муроҷиат кунед. Барои шумо лоиҳаи дилхоҳ иншоотро тартиб медиҳад. бародар қайд карданд ки лоиҳаи шуморо аз ташхиси экспертизаи давлатӣ мегузаронад ва 100% кафолат медиҳад. рақамҳои ватсапи бародар дар рӯи экран ҳаст. марҳамат, муроҷиат намоед.